Толори суди шаҳри Панҷакен сокини деҳаи Нуристони ҷамоат деҳоти Чинор Абдурахмон Набиеви 35-сола бинобар саркишӣ намудан аз иҷрои таъиноти судӣ аз 31 майи соли 2018 бобати пардохти маблағи алимент инҷо сархаму музлам нишастааст. завҷи ӯ даъвогар Наврӯзова Бубиниso низ бо боварии эътиқод ба мақомоти судӣ имрӯз инҷо ҳузур дошт. Судии суди шаҳри Панҷакен Эҳсозода Зафар Қиёмиддин ки таҳлилу баррасии парвандаи мазкурро ба ӯҳда дошт, мурофии судиро ҳусни оғоз бахшид. баъдан ёрдамчии прокурори шаҳри Панҷакен Фирдавси Сафаралӣ дар чорчӯбии қонунҳои амалкунандаи Ҷумҳурии Тоҷикистон мулоҳизаҳои хешро алоқаманд ба ин парванда мухтасар чунин баён дошт. дар асоси гуфтаҳои боло аз суд мепурсанд ки Набиев Абдурахмон Уралович бо моддаи 177 қисми 1 Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон гунаҳкор дониста шуда ба ӯ дар доираи раводини ин қисми модда ҷазо дар намуди маҳрум сохтан аз озодӣ ба муҳлати 1 сол бо адои ҷазо дар калониҳои ислоҳи низомаш умумӣ таъин карда шавад. дар як вақт аз ҳисоби номбурда маблағи зарар 6000 сомонӣ ба манфиати собиқ ҳамсараш Наврӯзова бе рӯёнида шавад. дар идоми мурофии судӣ ҷавобгар Абдурахмон Набиев даъвогар Бубиниso Наврӯзова пурсида шуда ҳуқуқҳояшон бори дигар фаҳмонда шуд. адвокат Дилбарои Мирзо Хотирова низ бо ҷонибдорӣ аз талаботи қонун дар самти пардохт нашудани маблағи алимент изҳори назар кард. баъдан судя Эҳсозода Зафар Қиёмиддин бо истифода аз моддаҳои ҷудогонии Кодекси мурофиавии ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон чунин ҳукм баровард. با دسترسی ماده 333, 32, 35, 38, 32, 39, 44, 44, 59 کدکس مروفی جنایتی جمهوری تاجیکستان سود حکم کرد. نبیев Абдурахмон Уралович در صادر کردن جنایتی با ماده 177 قسم 1 کدکس جنایتی جمهوری تاجیکستان گناهکار دانسته شده با موافق ماده جزا در نمونه محروم ساختن از آزادی با مهلتی 8 ماه با ادا کردن جزا در کلانی‌های اصلاحی دارای نظام عمومی تعیین کرده شد. چاره پیشگیری نسبت نبیев Абдурахмон Уралович در نمونه زبان‌های عادی ترک نکردن محل استقامت بیکار کرده شده. نبیев Абдурахмон Уралович از تالار مجلسگاه سودی به حبس گرفته شد. пардохт накардани маблағи алимент ки мақомоти судӣ пешбинӣ кардааст ҷиноят асту он пеш аз ҳама ношукрӣ ба фарзандон мебошад. барои ҷавобгар Абдурахмон Набиев низ ки суд ӯро 8 моҳ равони зиндон сохт, ин давра айён мувофиқест барои андешаи омманӣ ки ношукрӣ ба фарзандон гуноҳи азиму нобахшаданист ки худованд ҳеҷ гоҳ намебахшад. пас аз мурофии судӣ даъвогар Бубиниso Ибрагимова арзи сипоси хешро ба мақомоти судӣ чунин баён дошт. шукри худо ки имрӯз ноли ман худо барасидааст ки имрӯз суд шуда гузашт ва ҳамшо ҳаққи ҷазои худоша гирифтанд. аллоҳу шукр ки қонун будааст. мо бар ин занакоя саршон шудаги занакоя нолиша гӯш мекардаги будааст.